20 қарор дар бораи ихроҷи шаҳрвандони хориҷӣ қабул шуда, болоравии нархи патент муайян мешавад. Баъдан салом тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. оиди амалиёти нелегал 2024 информатсияҳои нава ба маълумоти шумо мерасонам. бо диққат тамошо кунед. нафарҳое ки мехоҳед грин-картҳои худтона пир кунед, ҳозирам вақт ҳастай ва шумо дар куҷое қарор дошта бошед, метавонед ки ин анкетаро пир кунед. рақами WhatsApp рӯи экран да меброяд. дар WhatsApp бинависонед. вақте ки шумо ҳамин чиза соҳиб мешавед, озодона метавонед ки ба Америка сафар кунед, кору фаъолият кунед ва зиндагонӣ бикунед. хоб, мавзӯи асосии имрӯзаи мо аз рӯи натиҷаҳои марҳилаи дуюми амалиёти нелегал 2024 муҳоҷири ғайриқонунӣ, яъне ки зиёда аз 2000 муҳоҷир аз Федератсияи Русия хориҷ карда мешавад. дар ин бора хадамоти матбуоти Вазорати корҳои дохилии Русия дар шаҳри Москва хабар дода гуфт, боз ҳам ин амалиёт то айни ҳол идома дорад ва қарори зиёда аз 2000 муҳоҷир барои ихроҷ кардан аз Русия бароварда мешавад. мақомоти додгоҳ аз рӯи натиҷаҳои баррасии маводи маъмурӣ зиёда аз 2000 таъинот дар бораи ихроҷи маъмурии шаҳрвандони хориҷӣ ба берун аз ҳудуди Русия, 20 қарор дар бораи ихроҷи шаҳрвандони хориҷӣ қабул шуда, 12 нафар ихроҷ шуданд, гуфта мешавад дар ин хабар. ҳамагӣ дар доираи ин чорабинӣ сардори Сароёсати Федератсияи Русия қайд карда гуфт ки дар натиҷа зиёда аз 10 000 шаҳрвандони хориҷӣ барои риоя накардани қоидаҳои будубош дар Федератсияи Русия бояд ки ихроҷ карда шаванд. яъне ки мутобиқи маълумоте ки имрӯз буромадагӣ ҳастай, нав 2000 нафар ша бигем ки муайян карда нафарҳое ки ғайриқонунӣ кору фаъолият мекунанд ё зиндагонӣ мекунанд ва қарори депортатсияшона мебаранд. ва дар инҷа сардори Сароёсати Вазорати корҳои дохилии Русия қайд карда гуфт ки дар ин амалиёте ки дар шаҳри Москва айни ҳол рафта истодааст, бояд тақрибан 10 000 шаҳрванди хориҷӣ мисол муайян карда шавад дар ҷойҳое ки ғайриқонунӣ зиндагӣ мекунанд ё ғайриқонунӣ кору фаъолият мекунанд. ба ҳамин хотир ҳар нафаре ки дар Русия қарор доред, бо эҳтиёт бошед, қонун ва қоидаҳоро хуб риоя кунед, ҳуҷҷатгузориҳои худтона сари вақт дуруст бикунед. хоб, акнун комментарияҳои шуморо мехонем ва ба саволҳо ҷавоб мегардонем. бо диққат тамошо кунед. ягон нафари шумода студентский билет дар кор бошад дар шаҳри Москва ё Подмосковида, рақамошон меброянд рӯи экранда, дар WhatsApp-шон бинависонед, суҳбат кунед, ҳуҷҷатгузориҳои шуморо дуруст карда ба шумо кӯмак мекунанд. як нафар нависондай: ассалому алайкум, патента қимат мекарда бошанд имсол. ба ҳамаи мо шумо маълум астае ки баъди соли нав ин чиз ба назар мераса, ҳамасола болоравии нархи патент муайян мешавад. баъдан як нафари дигар нависондае ки ассалому алайкум акаи Сорбон, соли оянда нархномаи патент дар РФ чӣ хел мешавад? пешакӣ мо ҳеҷ чиз гуфта наметавонем ки чӣ қадар қимат мешавад, лекин гуфта мешавад ки ҳар сол 500 рубл, 600 рубл ё 200 рубл дар ҳар шаҳр нархи патент боло меравад. як нафари дигар нависондае ки акаи Сорбон, даъваткунӣ ба хизмат тамом шуда ё ин ки не? Не, ҳозир тамом шудагӣ нест, нақша пурра ба анҷом расидагӣ нест. ҳамза нависондае: акаи Сорбон, ман бе документ кор кардаистам. нафарое ки бе документ кор кардаистен, дар аввали видео мо махсус барои ҳамӣ гуфтем ки рейдҳо ташкил кардагӣ ҳастанд дар шаҳри Москва ва Подмоскови. рейди нелегал 2024 мақсад потоки дуюмаш рафтаистае ҳозир. Тошалиев нависондае: ассалому алайкум акаҷон, як савол дорум, ҷавоб медодӣ, бисёр хуб мешид. соли таваллудум 17/11/97. ман баъди 7 ноябр бирам, хизмат намебаранд мана. бо ман доғи судӣ дорум дар Россия. мақсад ами 17 ноябр да шумо ки 27 сола бошен, аллакай аз даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ озод ҳастен. як нафари дигар нависондаи: салом акаи Сорбон, як бор чӣ хел дидан дар кор нишон медодӣ? яъне ки дирӯз мақомоти ҷумҳурии Тоҷикистон барои шаҳрвандон тавсия дода гуфт ки Федератсияи Русия зиёда аз 120 000 шаҳрвандои хориҷиро рӯйхати номошона бировардагие ки қонуншиканӣ кардагиянд ё запрет доранд ва нафарое ки мехоҳанд бифаҳманд ки номошон дар ҳамунҷа ҳаст ё ин ки не, дар Google медонед меҳнат тиҷе менависонед,
ҳамунҷада баъдан худтон мебинед дальше чизе ки гуфт медунед ному насабтона проверка мекунед. Яъне ки шуғли аҳолӣ барои шаҳрвандон чунин тавсияро дод ки ҳатман огоҳ бошен, то ягон нарушенӣ надошта бошен ё ки то ягон запрет надошта бошен. Чунки бисёри нафарҳо ҳозир сафар мекунанд, мисол барои сафар карданашон сарсон ва саргардон мешаванд, аз рейсҳо мегардонандшон. Ба ҳамин хотир пешакӣ проверка кунед, ин чиз ба фоидаи худтон мебошад. Хоб тамошобинони азиз ва гироми қадр, навори имрӯзаро ҷамъбаст мекунем. То наворҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.